салому дуруд ба кулли дӯстдорон ва роғибону алоқамандони футболи меҳан. рӯзу рӯзгоратон ба хайру шодӣ бошад. дӯстони азизу арҷманд, чӣ гуна ки медонем рақобатҳои даври нуҳуми чемпионати Тоҷикистон миёни бошгоҳҳои Лигаи Олӣ аллакай шурӯъ гардид ва ҳамаи шуморо ба варзишгоҳи 20 солагии Истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар шаҳри Хуҷанд воқеъ гардидааст дават мекунем ва имрӯз дастаи эсхатаи ин шаҳр бошгоҳи Истиқлоли шаҳри Душанберо ба ҳузур мепазирад ва итминон меравад ки бозӣ имрӯза ҷолиб ва дидани сурат хоҳад гирифт, чунки аллакай мо дар рӯзи қаблӣ дар ҳамин варзишгоҳ дар бозии аввали даври нуҳум ки миёни дастаҳои Хуҷанд ва Равшан буд шоҳиди як дидори ҷолиб гардидем. ҳунарнамои олӣ ҳар ду тим ва дар умум дастаҳо ба задани 5 гол даст ёфтанду бо натиҷаи 4-1 тими мизбон тавонист бар дастаи шаҳри Кӯлоб пирӯзӣ ба даст биёрад. ва акнун имрӯз навбати дастаи дигари шаҳри Хуҷанд аст, навбати бонгдорон ва онҳо мебинем ки дар бозии имрӯза чӣ гуна муқовимат ба муқобили қаҳрамони феълии мусобиқа ба муқобили дастае ки айни ҳол дар ҷадвали мусобиқа дар ҷои дуюм аст бозӣ хоҳанд кард ва чӣ гуна муқовимат онҳо нишон медиҳанд. Чӣ гуна ки ишора кардем, дӯстони азизу арҷманд, қаҳрамони феълии мусобиқа дастаи Истиқлол айни ҳол бидуни бохт дар Лигаи Олӣ бозиҳоро идома дода истодааст. ин тим дар 8 рақобате ки доир кард 5 ғалаба ва 3 мусовиро дар омори бозиҳои худ ба қайд гирифт ва айни ҳол имкон дорад ин тим ки ба таври муваққатӣ агар дар ин дидор пирӯзӣ ба даст биёрад, пас ба мавқеи болои ҷадвал ба зинаи аввал мебарояд ва мо натиҷаи бозӣ миёни дастаҳои клуби марказии варзиши Артеш ва Регард Адазро интизор мешавем ки чӣ гуна он ҷамъбаст хоҳад шуд. ҳарчанд айни ҳол дастаи дигари шаҳри Душанбе, дастаи клуби марказии варзиши Артеш дар рақобат ба муқобили Регард Адаз дар Талко Арена бо натиҷаи 1-0 пешсаф аст. хуб, агар дастаи Эсхата пирӯз шавад, пас метавонад бо 13 имтиёз ба ҷои панҷуми ҷадвал барояд ва албатта барои мавқеъҳои беҳтар рақобатро идома бидиҳад. аммо имрӯз агар ба он сатҳу сифат ба ҳунарнамои бозигарон таваҷҷӯҳ кунем, мебинем ки албатта то як андоза дастаи Истиқлол ҷиҳати пирӯзӣ гардидан дар бозии имрӯза имконият дорад ва бартарӣ ҳам ба нафъи тими меҳмон аст. имрӯз дастаи Истиқлол аз маркази майдон тӯбро ба бозӣ хоҳад даровард ва мо танҳо садои уштаки Амирҷон Хуркашевро интизор мешавем. довари асосӣ дар рақобати имрӯза Маҳсин мутахассис аст, довари дараҷаи якум аз шаҳри Душанбе ва ба ӯ дар канорҳо Ҷурабек Содиқов, довари дараҷаи якум аз ноҳияи Варзоб ва Комрон Хайруллозода, довари дараҷаи якум аз шаҳри Душанбе кӯмак мекунанд. Рустам Нурматов бошад, довари чорум аст, ин ҳам довари дараҷаи якум аз шаҳри Душанбе. ногуфта намонад ки дар бозии имрӯза системаи вар низ ҳаст ки дар он Зуҳал Хуҷаназарова, довари ФИФА аз шаҳри Душанбе, довари асосист ва ба ӯ Далер Дарвешев, довари дараҷаи дуюм аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ кӯмак мекунад ва мутахассиси пахши такрори наворҳо Шарифбек Нуруддинов, довар аз шаҳри Душанбе аст. ба ин тартиб дастаи Истиқлол аз маркази майдон рақобатро шурӯъ кард ва бозии имрӯза миёни дастаҳои Эсхата ва Истиқлол ки дар доираи рақобатҳои даври нуҳуми Лигаи Олӣ аст расман шурӯъ мешавад. комиссари бозӣ Нозири Хуррам аз шаҳри Душанбе ва Равшан Ишматов, довар аз ноҳияи мутахассис аз ноҳияи Кушониён, имрӯз нозир аст. хуб, акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайати аввалияи тимҳо ки сармураббиҳо кадом бозигаронро имрӯз ҳамчун оғозкунандаи бозӣ дар ҳайат ҷой доданд. شروع میکنیم از تیم میزبان. اول توجه میکنیم به حمله آنها، پس به داخل جریمه‌گاه سمندر قادرف نمیتواند که موازنت خود را نگاه بدارد و از پای هفته اکنون توپ در اداره بازیگران دسته استقلال است. در دروازه اسخط عزت‌الله ترسونوف رقم
31 бозигароне ки ҳамчун дифоъгар сарф шуданд. Соҳибҷон Акимов капитани тим рақами 2, 17 Дилшод Каремов, Фирдавс Чақалов 21 дорад, Дилшод Каримов 23, Нехараш Иброҳим Эшонхонов рақами 17, 44 Сергей Прохоров дар хатти нимҳимоя бозӣ мекунад. Ҷаҳонгир Акбарзода 77, 10 Бекзод Саедов 99, Буйҷон Сангинбоев, ҳамчун ҳамлавар Самандар Қодиров 14 ва 7 Санҷар Ихсибоев сабт шуданд. Сармураббии дастаи Схата Фаррух Марофиев. Дар ҳайати дастаи Истиқлол бошад Денис Кавленов. Дарвозабон аст шумораи 78, ҳамчун дифоъгарон 23 Алиҷони Кароматуллозода, 5 Содиқҷон Қурбонов, 50 Йосип Томашевич ва 20 Далер Шарипов сабт шуданд. Нимҳимоятгарон 3 Табрез Исломов, 6 Амирбек Ҷурабоев, 26 Фране Икич ва Дмитро Билонок. Рақами 7 аст ҳамлаварон Рустам Суэров 9 ва рақами 11 Муҳаммадҷон Раҳимов. Сармураббии дастаи Истиқлол Виталий Левченко. Топ дар идораи бозигарони дастаи Истиқлол аст Йосип Томашевич. Пас ба дохили ҷаримаҳгоҳ ҳарчанд кӯшиш буд, аммо инҷо қоидаи бозӣ ҳам дар дохили ҷаримаҳгоҳ аз ҷониби Муҳаммадҷон Раҳимов вайрон мешавад. Кӯшиш кард ки дар қабати дуюм тӯбро бигирад, аммо ҷаҳиш чандон дуруст ва дар сатҳи зарурӣ ҳам набуд ва Сергей Прохоровро аз пой меафтонад. қоида вайронкунӣ буд. Акнун партофт ба маркази майдон ба самти Самандар Қодиров, аммо натавонист ин бозингар боз ҳам ба тӯб бирасад. чӣ гуна ки ишора кардем, дӯстони азизу арҷманд, дастаи Истиқлол ягон бохт надорад, аммо Эсхата бошад дар ин мавсим 4 бохт дошт ва ногуфта намонад ки ин тим 3 ғалабаро дар омори бозиҳои худ ба қайд гирифтааст ва дар 5 бозии охир ин тим 2 нокомии пайҳам дошт ки дар бозӣ ба муқобили дастаҳои Равшан ва клуби марказии варзиши Артеш ба қайд гирифт ва ногуфта намонад ки дар 3 бозии охир ин тим имтиёз аз даст намедиҳад. Дар 2 бозӣ пирӯз гардид ва як рақобати дигарро ки ба муқобили дастаи Регарта Даст дар сафар буд бо натиҷаи 2-2 ҷамъбаст кард. ғалабаҳо ба муқобили дастаҳои Истаравшан ва Сардор буд ки дар сафар Истаравшанро мағлуб кард ва дар ҳамин варзишгоҳ дар доираи рақобатҳои даври ҳафтум тавонист бар Сардор пирӯз шавад. ҳамлаи навбатӣ бо иштироки бозигарони дастаи Истиқлол, ирсол ба самти бозигари дигар буд ки ин албатта ба зарбаам монанд буд. амале ки мо аз ҷониби Табрез Исломов дидем, аммо тӯб паҳлӯтар аз чорчӯбаи дарвоза ҳаракат мекунад ва аз майдон берун мешавад. ин зарба буд дӯстони азиз, на ирсол, аммо ба ҳар ҳол рост ба самти дарвоза анҷом дода нашуд, ҳарчанд кӯшиш кард ки ба кунҷи дури зарба, ба кунҷи дури дарвоза инҷо зарба бизанад бозигари рақами 3 дастаи Истиқлол, аммо чӣ гуна ки мушоҳида кардем муваффақ намешавад ва дар мубориза бо Санҷар Ихсибоев инҷо бозигари дастаи Истиқлол Йосип Томашевич қоидаи бозиро вайрон кард. идомаи рақобат ангезаи хеле зиёд доранд бозигарони дастаи Истиқлол барои дарёфти имтиёз, барои пирӯзӣ дар рақобати имрӯза. боз ҳам ирсоли анҷом додаи Табрез Исломов ба самти Рустам Суэров буд. ҳамла метавонад идома ёбад. партофти навбатӣ ба дохили ҷаримаҳгоҳ, аммо дуруст ба тӯб нарасид. Далер Шарипов. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи рақобат. ирсол ба самти Самандар Қодиров. муборизаи инҷо тӯбро аз ӯ мегирад бозигари дастаи Истиқлол дар рақобат. Алиҷон Кароматуллозода буд ки аз Самандар Қодиров тӯбро гирифт. як иштибоҳи дигар. идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол. зарба ва ин чӣ гуна зарба буд ки мо аз ҷониби Далер Шарипов дидем. 2 зарба заданд бозигарони дастаи Истиқлол. то ба ин дақиқаҳо як зарба аз ҷониби Табрез Исломов буд ки нодуруст ва зарбаи навбатӣ бошад аз ҷониби Далер Шарипов анҷом дода мешавад.
чугуне ки дар шурӯи рақобат дидем ба таври графикӣ ҷойгиршавии бозигаронро ба ҳамао шумо нишон доданд ва чугуне ки дар он ҳаст ҳар ду тим ҳам бо тарҳи ҷойгиршавии 4-4-2 бояд бозӣ карда ба майдон ворид шаванд ва акнун мебинем ки оё дар идомаи ин тарҳ тағйир хоҳад ёфт ва ё на дар эсхата дар дифоъ 4 бозигар аст гуфтем Сергей Прохоров дар тарафи чапи хатти дифоъ дар канори рост 21 Фирдавс Шақалов ва Соҳибҷон Акимов капитани тим ҳамроҳ бо Дилшод Каримов дар марказ бозӣ карда истоданд. Дар пеш Боёҷон Сангинбоев дар хатти нимима дар тарафи чап дар канори рост Ҷаҳонгир Акбарзода дар марказ Бекзод Саидов ҳамроҳ бо Иброҳим Эшонхонов наномоӣ карда истоданд. Новарон чун ҳамешагӣ Санҷар Ихсибоев ва Самандар Қодиров ҳастанд. Бозӣ идома меёбад. Туп дар идораи футболбозони дастаи Истиқлол. Идомаи ҳамла тавассути канори чап. Ягон хел ишора ба имконияти вуҷуд доштани офсайд набуд. Зарбаро ҳам дидем, аммо инҷо бале дувар ишора мекунад ки дар ҳақиқат бозигари дастаи Истиқлол ҳангоме ки туп ба самти ӯ ирсол шуд дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. Далер Шарипов буд ки тупро қабул кард, ҳамларо мехост ки идома диҳад ва чӣ гуна ки дидем дар идома Амирҷон Хоркашев ин ҳолатро ҳамчун офсайд ба қайд гирифт. Яъне агар он ҳолат гол ҳам мешуд, пас ба инобат гирифта намешуд. партофти баланди бозигари дастаи эсхата ба хатти ҳамла инҷо Самандар Қодиров. Бубинед ки дар ин сеюмин кӯшиш аст, сеюмин ҳолат аст ки мехоҳанд тупро ба ӯ бирасонанд, аммо туп то ба Самандар Қодиров рафта намерасад. Франекчич аз пой афтонида мешавад. Бозигаре ки дар бозии қаблӣ ба муқобили дастаи Барқчӣ муаллифи 2 гол гардид ва беҳтарин бозигар ҳам интихоб шуд. идома мебад бозӣ ирсол ба марказ ба самти Муҳаммадҷон Раҳимов буд. ҳамо бозигарони дастаи эсхата тупро гирифтанд. Ҷаҳонгир Акбарзода имконият дорад ки ҳамларо идома диҳад. ирсол ба қафо як партофти дигар буд ба самти Дилшод Каримов, аммо туп нарафт. Бекзод Саидов ирсол ба канор, партофти хеле баланд ва туп аз майдон берун мешавад. бо вуҷуди он ки ин тим дастаи Истиқлол ягон бохт надорад то ба даври нуҳуми рақобатҳо, дар хатти дифоъ низ беҳтарин хатти дифоъро дорад дастаи шаҳри Душанбе. ин тим амаки 2 гол ба дарвозаи худ сар дод дар ҳамон дидоре ки бо дастаи ҳосилот дошт. Бо инҷа 1-1 ҷамъбаст шуд. Салудин Эргашев ба дарвозаи ин тим гол зад ва инчунин як голи дигарро қоидаи бозӣ вайрон мешавад. инҷо корти зард ба Сергей Прохоров дар дақиқаи 10 рақобат. дақиқаи 10-ро ҳарчанд дақиқаи оғози бозӣ ҳам мегӯянд ва чӣ гуна ки дидем ҳанӯз дар шурӯъ то аз ҷайби довар аллакай корти зард берун мешавад. ба муқобили Фране аниқташ Дмитро Билонок қоидаи бозиро вайрон кард. Сергей Прохоров ва бо корти зард ҷазо гирифт. Содиқҷон Қурбонов тупро ба бозӣ ворид мекунад. Пас ба Алиҷони Кароматуллозода ирсол ба канор. бозам туп ба Содиқҷон Қурбонов баргардонида мешавад. Тавриз Исломов ирсол ба хатти ҳамла, аммо тупро баргардонид. Соҳибҷон Ҳакимов пас кӯшишро барои идомаи ҳамлаи ҷадид, аммо инҷо муваффақ намешавад бозигари тими мизбон Боёҷон Сангинбоев. бозам қоида вайронкунӣ ин маротиба ҳам муқобили Рустам Соиров буд.
зуд инҷо ба иштибоҳ роҳ дода истоданд бозигарони дастаи Эсхата. чунки ки ишора кардем дӯстони азизу арҷманд, дар доираи рақобатҳои давраи нуҳум аллакай як дидор баргузор шуд ки дирӯз буд ва айни ҳол ду бозии дигар низ баробар бо ин рақобат ҷараён доранд. бозии дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш ва Регар Тадас ки дар Талко арена сурат гирифта истодааст. партов ба дохили ҷаримагоҳ. пайдаи бозӣ инҷо вайрон мешавад. дар Талко арена на инҷо мазарат мехоҳем, дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе дидор сурат гирифта истодааст ва Регар Тадас айни ҳол камбек кардааст. дӯстони азиз, бо инҷаи 2-1 пешсаф аст. ва рақобати дигар дар доираи бозиҳои даври нуҳум ки айни ҳол ҷараён дорад, ин дидори дастаҳои вахш ва ҳосилот аст ки ҳосилот ҳам бози баргашт нишон додааст. дар аввал вахш бо натиҷаи 1-0 пешсаф буд, айни ҳол 2-1 ҳосилот пешсаф аст. ҷо бозам имкон дода намешавад ки ҳамла топ ба нуқтаи ниҳоӣ бурда расонида шавад. топ дар идораи бозигарони дастаи Истиқлол. Табрез Исломов. пас балиҷон Кароматуллозода, Эрсол ба канор. мавқеъе ки дар он ҷо Йосип Томашевич бозӣ дорад. кӯшишҳои ва чанд ҷаҳонгирак Парзода натавонист, аммо ҳам дастаи дигари муваффақ мешавад ки тӯбро бигирад. Дилшод Каримов буд. бонгдорон бо тӯб ҳастанд. Эрсол ба ҷаҳонгирак Парзода ва тӯб аз майдон берун мешавад. дар ҳамон ҳолате ки бо усули поғиҷ тӯбро гирифт бозигари дастаи Эсхата Дилшод Каримов, инҷо каме осеб ҳам расонидааст ба бозигари дастаи Истиқлол Йосип Томашевич. ва табибон ёрии аввалияи тиббиро ба бозигари шумораи 50 дастаи Истиқлол расонида истоданд. алкай мо дар мавриди хатти дифоъ гуфтем ва як голи дигарро ба дарвозаи Истиқлол дар бозӣ ба муқобили дастаи Хуҷанд дарвозабони дастаи Истиқлол ба дарвозаи худ сар дод ки дар он дидор бо инҷаи 2-1 Истиқлол пирӯз шуда буд ва голи дастаи Хуҷандро Петар Гигич зад. ане то ба даври нуҳуми бозиҳо ҳамагӣ 2 гол дастаи Истиқлол ба дарвозаи худ сар додааст. дастаи Эсхата бошад ба дарвозаи худ 15 гол сар дод, 11 гол ба дарвозаи ҳарифон задааст. ва ногуфта намонад ки дастаи Истиқлол низ ба дарвозаи ҳарифон 11 гол задааст. инчунин дастаҳое ҳастанд ки 11 голи ба дарвозаи ҳарифон заданд, ба монанди Регар Тадас, ба монанди Вахш ва инчунин дастаи Сардор низ дар хатти ҳамла бозии хуб нишон медиҳад, аммо дар дифоъ чандон қавӣ нест. 15 голи ин тим ба дарвозаи худ сар дод. дар қисмати зиёде аз рақобатҳо имтиёз аз даст дод, мағлуб гардид ва айни ҳол дар ҷадвал дар ҷои 11 аст. авдуа фоидаи дастаи Эсхата Дилшод Каримов партофтои баланд дорад ин бозигар ва метавонад ки тӯб ба дохили ҷаримагоҳ тӯбро партоф кунад. тӯб бароварда мешавад. як ирсоли дигар ба самти Дилшод Каримов. партофти навбате ба дохили ҷаримагоҳ. инҷо Табрез Исломов аввалин шуда ба тӯб расид. ва Бекзод Саидов тӯбро ба Иброҳим Эшонхонов аз медиҳад. Ҷон Сангинбоев зарбаи навбате ва бозам баланд.
دومین حالت است که این گونه ضربه میزنند بازیگران دسته اسخاتا. از همون موقع از همون کنار چپ دو کوشش بود که هر دو مانند و ضربه های خیلی نوانیق انجام داده شد. партофти навбати аммо аллакай дар мавқеи худ аст. Иззатулло Турсунов каме пештар баромад, ин ҳолатро бартараф кард. Як имконияти дигар, як зарбаи дигар инҷо мушоҳида кард ки бозигари дастаи Эсхата махсусан дарвозабон аз мавқеи худ пеш баромадааст ва маҳз аз ҳамин хотир қарор дод ки зарба занад Шарипов, аммо зарбаи рост набуд. дақиқаи ҳабдавуми бозӣ ҷараён дорад ва то ҳол мо шоҳиди зарбаи рост нашудем. дӯстони азиз, ҳарчанд буданд зарбаҳо, аммо рост набуданд. ду зарба аз ҷониби бозигарони дастаи Истиқлол буд ки нуаниқ буд ва ду кӯшиши дигар аз ҷониби бозигарони дастаи Эсхата низ нуаниқ буд. Самандар Қодиров ба тӯб расид, аммо паси дуруст анҷом дода натавонист. бештари амалҳои дастаи Истиқлол айни ҳол тавассути канори чап ҷараён доранд. паси навбати Рустам Соиров ба Далер Шарипов. Рустам Соиров ирсол ба Амирбек Ҷурабоев. як ирсоли дигар пас буд аз ҷониби Табрез Исломов, аммо чандон дуруст набуд. Самандар Қодиров тӯбро бармегардонад, аммо ба самти Табрез Исломов рафт. Рустам Соиров, бозам Исломов. партофти навбате ва инҷо капитани дастаи Эсхата Соҳибҷон Ҳакимов тӯбро берон мекунад ва зарбаи кунҷӣ аст. аввалин зарбаи кунҷӣ дар бозии имрӯза ба нафи дастаи Истиқлол. фурсати хеле хуб барои кушодани ҳисоб инҷо пайдо мешавад барои меҳмонон. партофти баланди Амирбек Ҷурабоев ва Иззатулло Турсунов мустаҳкам тӯбро дошта гирифт ва инҷо аз пой афтонида шуд аз ҷониби бозигари дастаи Истиқлол. амирҷон Хуркашев ишора мекунад ки ту бояд аз нав аз мавқеи қафотар باید با بازیگرش کرده شود. سرگئی پروخورов پاس با سمت Ильшот Каримов. гуфта намонад ки Самандар Қодиров айни ҳол дар рӯйхати беҳтарин нишонзанҳо ҳаст бо 3 голе ки ба ҳадаф расонид дар ин мавсим. дар ҷои аввал бозигари дастаи клуби марказии варзиши Артеш бо 4 гол Абдухалил Боронов қарор дорад. бозигарони дигар ки 3 голи доранд дар баробари Самандар Қодиров зиёд ҳастанд. Самандар Қодиров инҷо аз пой афтонида мешавад аз ҷониби Йосип Томашевич. зарбаи ҷаримавӣ ва аз ин мавқеъ бо эҳтимоли зиёд партов сурат мегирад, чунки масофа дур аст. ирсоли Санҷар Ихсибоев буд, аммо касе ба тӯб нарасид. пас аз он мусовие ки ба муқобили дастаи ҳосилот дошт, тими Истиқлол 3 пирӯзии пайҳамро дар умури бозиҳои худ ба қай гирифт. дар майдони худ дастаи дигари шаҳри Хуҷанд дастаи Хуҷандро шикаст дод. дар шаҳри Бухтар барвахш пирӯз гардид ва дар дидор ба муқобили дастаи Барқче ки бозии охири доир кардаи Истиқлол дар лигаи олӣ буд, онҷаи 2-0 тими Истиқлол пирӯз шуд. боз ҳам иштибоҳ ин боис барон мешавад ки ҳамлаи дастаи Истиқлол идома ёбад. зарба ба самти дарвоза ва баланд расеш буд ва маҳз аз ҳамин хотир зарбае ки бозигари дастаи Истиқлол Рустам Соиров анҷом дод баланд ҳаракат мекунад.
توپ با رسش به سرگئی پروخورف از میدان بیرون شده است. چگونه که گفتم بیشتری حمله های دسته استقلال تو به حال توسط کانال چپ جریان دارند. پرتافت نوبتی امیربک جورابویف کسی به توپ نمیرسد. از میدان بیرون شد، از جریمه بیرون شد. تبریز اسلاموف باشد توپ رو از میدان بیرون میکنه. توسط موقعی که تبریز اسلاموف بازی دارد در کنار چپ، توسط موقعی که امیربک جورابویف است، محمد جان رحیموف است و رستم سویرف است، بیشتری حمله های دسته استقلال جریان دارند. دیمیترو بیلونوک حمله دسته استقلال را ادامه میده. تبریز اسلاموف و جریمه وارد شد، ضربه و چگونه هنرنمای خوب عزت الله ترسونوف بود در همین حالت که اولین ضربه راست در رقابت امروزه را برگردانید. اولین ضربه راست که از جانب دفاعگر کناری دسته استقلال تبریز اسلاموف ما دیدیم. زود به حمله جوابی میروند بازیگران دسته اسخط. جهانگیر اکبرزاده ضربه به اصول توپ دار و توپ بیرون کرده شد. به هر حال باز هم توپ در اداره بازیگران دسته اسخط است. کوشش نوبتی از جانب ابراهیم مشانخانov و دلشاد کریموف. پس به جهانگیر اکبرزاده بود. پایده بازی ویران نشد. مبارزه ادامه دارد. بله سنجر اخسیبویف باشد. توپ رو به قفا با ابراهیم اشونخانوف پس میدهد. عزت الله ترسونوف و اینجا قاعده ویران کنه به این نوبت گرفته شد. این هم همون حالتی که بود که دیمیترو بیلونوک حمله رو ادامه داد. پس رو به سمت رستم سویرف اینجا انجام داد. و رستم سویرف آنجا نمیتواند که امکانیت را استفاده برد. پس نوبت رستم سویرف توپ نگذاشت و بویرجان سنگینبویف اینجا در مبارزه از پای میافتد. شروع بازی خیلی خوب بود. هر دو تیم هم بازی رو خیلی خوب آغاز کردند. اکنون سوی طرف رقابت آرومتر می شود. پایده بازی رو اینجا یوسف توماشویچ ویران کرد. با مقابل دلشاد کریموف غیر قاعده بازی عمل کرد. پرداخت بلنده سرگئی پروخورف با داخل جریمه ضربه بگزاد سعیدوف بود و در آخر تبریز اسلاموف توپ رو با دنیس کاولینوف پاس میدهد. بانکداران تو به حال موفق نشدند که ضربه راست زنند. سنجر اخسیبویف توپ را بویه و همین گونه ضربه بود. قبل از این نیست در سه حالت که بازیگران دسته اسخط به سمت دروازه ضربه زدند. ضربه های خیلی بلند.
ва чӣ гуна ки ишора кардем Россияи Истиқлол як зарбаи рост дошт ки Рустам Соиров анҷом дод. дармон ҳамлае ки тавассути канори рост идома ёфт тавассути Дмитро Билонок ва билохира зарбаи ростро дидем. Ҷаҳонгир Акбарзода инҷо кӯшиш кард ва ту бас Йосип Томашевич аз майдон берун мешавад. Боз ҳам ба нафи Эсхат аст. Боз ҳам Фирдавс Чақалов буд онҷо. Самандар Ходиров инҷо афтонида мешавад. дар оқубат бо Содиқҷон Қурбонов. Самандар Ходиров аз пой афтонида шуд. бозигаре ки айни ҳол дар ҳайати Эсхата беҳтарин нишонзан аст. Самандар Қодиров дар бозӣ ба муқобили дастаи Сардор аз ҳайати захира ба рақобат ворид гардид. Дар қисми дуюм ва ду гол зад. Дақиқаи 51 ва 59. ҷои эътирози Виталий Левченко ба довар буд ба Амирҷон Хоркашев. ва аз ин мавқеъ акнун зарба анҷом дода мешавад. мавқеъ аст ки имкони зарбазанӣ вуҷуд дорад ба самти дарвоза ва дар назди топ Иброҳим Эшонхонов қарор дорад. партоб ба дохили ҷаримагоҳ ва Денис Кавлинов тӯбро баровард. боз ҳам Дилшод Каремов зарбаю ва ин аввалин зарбае буд аз ҷониби бозигарони дастаи Эсхата ки наздик ба чорчӯбаи дарвоза буд. зарбаи рост на, аммо ба ҳар ҳол наздик мешаванд бонгдорон барои анҷом додани зарбаи рост. дар ҳамон дидоре ки ба муқобили дастаи Сардор буд мо шоҳиди 7 гол гардидем. нукта намонад ки он рақобат нест дар ҳамин варзишгоҳ сурат гирифт. дар дақиқаи 21 Санҷар Хисибоев ҳисобро боз кард. дар дақиқаи 35 аз ҳайати Сардор Баҳруман Азимов баробар кард ҳисобро. дар шурӯъи нимаи дуюм Абубакр Сулаймонов аз ҳайати Сардор ҳисобро як барду ба нафи меҳмонон кард. дар идома Расул Пайзов аз ҳайати Сардор ки капитани тим буд корти сурх гирифт. ва баъдан Самандар Қодиров ба майдон ворид шуд, 2 гол зад. Айдаршоҳ Худоидодов ки аз ҳайати захира ворид шуд, гол зад. ва Раҷаббек Хушвақтов ки дар ҳайати дастаи Сардор аз ҳайати захира ба бозӣ ворид шуд, гол зад. ва ҳисоб 4-3 гардид. Дмитро Билонок ба Денис Кавлинов тӯбро бармегардонад. инҷо ба муқобили дарвозабони дастаи Истиқлол қоидаи бозӣ вайрон шуд. аз ҷониби Самандар Қодиров албатта аз ҷониби дастаи Эсхата низ кӯшишҳо зиёд аст барои идомаи ҳамла тавассути канори рост. Севҷон Акимов инҷо мубориза мебарад ва тӯбро аз майдон берон кард. Тавлер Шарипов тӯбро ба Табрези Исломов гузор мекунад. Ба хафо Алиҷон Кароматуллозода
Sodiqjon Qurbonov. Партофти баланд бозам ба хати ҳамла. Далер Шарипов пас анҷом дода мешавад. Зарба ба самти дарвоза ва бозам баланд. имкони хавфноктар кардани ҳамла буд бо пас додан ба маркази ҷаримагоҳ. ҳолати офсайд нест. дар ин ҳолат низ офсайд набуд барои бозигари дастаи Истиқлол Далер Шарипов. ва инҷо аллакай интизор буд барои қабул кардани пас Муҳаммадҷон Раҳимов. аммо чӣ гуна ки мушоҳида кардем, тасмим гирифт ки зарба занад Далер Шарипов ва тӯб аз майдон берон мешавад. Йосип Томашевич инҷо тӯбро қабул карда натавонист ки онро дар майдон нигоҳ дорад. ал ба фоидаи дастаи Исхата. бозам чун ҳамешагӣ Дилшод Каримов тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. ирсол ба Самандар Қодиров. пас ба канори дигар ба Боирҷон Сангимбоев. бозам Йосип Томашевич. тӯбро баргардонед. бозии охири дастаи Исхата дар Талко Арена сурат гирифт. чӣ гуна ки ишора кардем ва дар ҳамон дидор бонгдорон ба пеш баромаданд. аввалин шуда гол заданд. мас Боир Сангимбоев гол зад ва фикр мекунам мас ҳамин ҳунарнамои хубро байнобар гирифта имрӯз Фарух Марофиевро дар ҳайати аввалия ба бозӣ ворид кардааст. чандин бозингар дар рақобатҳои қаблӣ дар баъзе аз бозиҳо аз ҳайати захира ба бозӣ ворид мешуд. рақи 13 ҳисобро боз кард. нимаи аввал бо ҳамин натиҷа ҷамъбаҳс шуд бо бартари бонгдорон. ва дар қисми дуюм Азизбек Ҳаитов рақи 60 баъди оне ки аз ҳайати захира ба рақобат ворид шуд гол зад. баъдан бозигари дастаи Регартадас Давлатов дастаи Регартадасро ба пеш баровард. дар рақи 85 як нафар кам монданд бозигари дастаи Регартадас ва Самандар Қодиров бошад муваффақ шуд ки ҳисобро баробар кунад ва дар ин мавсим голи сеюми худро зад. чӣ гуна ки гуфтем 2 гол ба дарвозаи Сардор зад ва 1 гол дигар ба дарвозаи тими Регартадас. сеюмин зарбаи кунҷи Истиқлол буд ва боз ҳам Иззатулло Рӯзиев тӯбро бармегардонад. Дмитро Билонов кӯшиш барои зарбаразанӣ кард, аммо муваффақ нашуд. паси Боирҷон Сангимбоев ҳамла метавонад идома ёбад, албатта агар тӯбро дар майдон нигоҳ бидорад. Самандар Қодиров ки ин корро ҳам кард. мебинем идомаи ҳамлаи дастаи Исхатарост. пойбозиҳои ӯ инҷо дар мубориза ба муқобили Самандар Қодиров Содиқҷон Қурбонов ғайри қоидаи бозӣ амал мекунад ва корти зард мегирад. акнун аз рӯи ин омур дастҳо баробар мешаванд. аз рӯи омури кортҳои зард, чунки Амирҷон Хуркашев дар дақиқаи 10 бозӣ ба Сергей Прохоров бозигари дастаи Исхата низ баргаи зард нишон дода буд. партофти баланд буд, аммо дарвозабон муваффақ гардид ки онро баргардонад. аллакай рақобати дастҳои вахш ва ҳосилот ба анҷом мерасад. дӯстони азизу арҷманд, бо натиҷаи 2-2 дастаҳо бозии худро мусовӣ ҷамъбаст карданд. идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол, имконият, зарба ба самти дарвоза ва бозам Дилшод Каримов муваффақ мешавад ки ин ҳолатро бартараф кунад.
иброҳим эшонхонов идомаи рақобат. пас ба марказ алиҷон кароматуллозода тӯбро аз қодиров гирифт. дар идораи бозигарон дастаи истиқлол аст содиқҷон қурбонов. пас ба хати ҳамла ҳамон муҳаммадҷон раҳимов дар бархурд бо бозигари дастаи схата осеб мегирад. инҷо тӯб ба амирҷон хоркашев бархурд ва рафти бозӣ манъ карда мешавад. саҳнаи такрорро таваҷҷӯҳ мекунем. ҳамон имконияте ки барои дастаи истиқлол буд, махсусан барои Далер Шарипов. Санҷар Ғизибоев аз пой меафтад ва акнун рафти бозӣ боз ҳам манъ мешавад. дар нимаи аввал аллакай мушоҳида мешавад ки шумораи қоидавайронкуниҳо зиёд буд. зуд бозигарон ба хато роҳ дода истоданд. ва ин маротиба ба муқобили Санҷар Ғизибоев қоидаи бозӣ вайрон гардид аз ҷониби капитани дастаи истиқлол Амирбек Ҷурабоев. партофти Прохоров ба самти Бекзод Саидов. партофти баланд ба Самандар Қодиров. инҷо ҳарчанд мушкил ҳам буд, аммо Денис Кавлинов тӯбро дошта гирифт. дар даври нуҳум мо ба ғайр аз интидор шоҳиди рақобатҳои сергол гардидем. инҳол дар ин бозӣ ҳисоб боз нашудааст. ҳамлаи навбатии бозигарони дастаи истиқлол паси Далер Шарипов ва инҷо имконият истифода намешавад. дӯстони азизу арҷманд, Муҳаммадҷон Шарипов буд ва ишора ҳам мешавад ки ҳолати офсайд буд. аввалин маротиба инҷо зарба мезанад бозигар рақами 11 дастаи истиқлол ва дар ан ҳамин ҳолат маълум мешавад ки дар ҳолати нобозӣ қарор дошт Далер Шарипов. мавқеи худро иваз кардааст, аз тарафи чап ба канори рост омад, ҳамларо идома дод, ба ҷои Муҳаммадҷон Раҳимов рафт. Иззатулло Дурсунов партоф ба нимаи майдони дастаи истиқлол. кӯшишҳои Буёрҷон Сангинбоев тӯбро мегирад, албатта бидуни қоида вайронкунӣ. мубориза дар дохили ҷаримагоҳ идома дорад. мубориза миёни Рихсибоев ва Билонок буд, аммо қоидаи бозӣ вайрон нашуд. боз ҳам Дилшод Каримов. пас ба Рихсибоев, тӯбро бои бозигарони дастаи истиқлол. боз ҳам Рихсибоев тӯбро мегирад, ҳафтед. боз ҳам қоидаи вайронкунӣ нест. Далер Шарипов тӯбро натавонист гузаронад аз Иброҳим Эшонхонов. мубориза идома дорад. тӯбро бои бозигарони дастаи схата. пас ба Дилшод Каримов. ва инҷо боз ҳам сарвони дастаи истиқлол тӯбро мегирад. алиҷон Кароматуллозода. Соба Канор. боз ҳам тӯба қафу пас дода мешавад ба самти Табриз Исломов. тӯб аз Самандар Қодиров аз майдон берун шуд, на аз Йосип Томашевич. ҷон Кароматуллозода. бозам Исол ба Канор. партофти баланде Табриз Исломов. ва қоидаи бозӣ боз ҳам вайрон мешавад аз ҷониби Алиҷони Кароматуллозода.
қоидаи бозӣ дар рақобати имрӯза ба муқобили Самандар Қодиров бештар вайрон шуда истодааст. ба муқобили бозигаре ки айни ҳол дар ҳолати хуби варзишӣ қарор дорад. дар ду рақобати охири худ 2 гол зад. 3 гол зад азнаш. дар бозӣ бо Сардор 2 гол зад гуфтем. дар бозӣ бо Регартадас голи дуюми Эсхат зад. бозам имконият аз зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи дастаи Эсхат аст. Бекзод Саидов, Санҷар Ихсибоев дар назди тӯб ҳастанд. аллакай Иброҳим Эшонхонов ба самти ҷаримагоҳ меравад. инҷо зарба буд аз ҷониби Бекзод Саидов, аммо баланд анҷом дода мешавад. ҷон Кароматуллозода ба самти Содиқҷон Қурбонов, партов ба хати ҳамла. дубро мегиранд бозигарони дастаи Эсхат аз Муҳаммадҷон Раҳимов. боз ҳам Самандар Қодиров муваффақ нашуд. идомаи ҳамлаи бозигарони дастаи Истиқлол ҳарчанд кӯшиш буд аз ҷониби Муҳаммадҷон Раҳимов, аммо аз сабабе ки суръати ҳаракати тӯб баланд буд, ин ҳамлавар ба тӯб расида натавонист. шуд Каримов тӯбро аз ба бозӣ ворид мекунад ва инҷо кӯшиш аз ҷониби Самандар Қодиров буд ва боз ҳам бо расеш ба бозигари дастаи Истиқлол аз майдон берун шуд. Санҷар Рихсибоев бозам тӯб ба ӯ баргардонида мешавад. кӯшишҳои Рустам Соиров буд, бенатиҷа. аз ҷониби худи Санҷар Рихсибоев тӯб аз майдон берун шуд. дақиқаи охири нимаи аввал ҷараён дорад ва то ба ҳол мо шоҳиди гол нашудем. ҳамлаҳои хавфнок нисбатан камтар мешаванд, ҳарчанд аз ҷиҳати ташкил ва роҳандозии ҳамлаҳо дастаи Истиқлол инҷо каме бартарӣ дорад, аммо то ба ҳол гол нест. партофти Рустам Соиров буд. тӯб аз ҷониби Табрез Исломов аз майдон берун мешавад. партофти Фирдавс Чақалов ба Буирҷон Сангинбоев. 3 дақиқа илова мешавад аз ҷониби Амирҷон Хоркашев ба вақти асосии қисми аввали бозӣ. Сергей Прохоров. партофти Тавели ба самти Самандар Қодиров. Содиқҷон Қурбонов. пас ба самти Ёсип Томашевич. кӯшишҳои ӯ ба самти Дмитро Билонов буд, аммо тӯб нагузашт. ҷаҳонгир Акбарзода ҳамлаи дастаи Эсхат ҳаро метавонад идома бидиҳад. Самандар Қодиров, гузариши хуби ӯ аз Алиҷон Кароматуллозода. қоидаи бозӣ вайрон мешавад.
جا اعتراض دارند بازیگران دسته اسخط که چرا اینجا حمله قطع شده از جانب بازیگر دسته استقلال، اما داور با او کارت زرد نشان نمیدهند. از همین خاطر اونجا اعتراض های دسته اسخط بود بازیگران این تیم با داور اساسی. این گونه حالت ها برای دسته اسخط در نیمه اول خیلی زیاد بود. پرتافت نوبتی بازم به داخل جریمه گاه برآورده می شود. توپ قاعده ویران کنی را اینجا داور با اینوبت میگیرد در همون برخورده که تبریز اسلاموف نه اینجا رستم سویرف انقش در برخورد با ابراهیم اشانخونوف داشت. دومه حمله دسته استقلال، پس زمینی به داخل جریمه گاه تو با برخورد با اشانخونوف بیرون نشود. گل بازی از جانب سمندر خودیرف ویران نشد. بازی ادامه می‌یابد. سال به سمت صادق جان قربانوف. علی جان کرامت‌الله زاده پس به کنار. باز هم امیربек جورابویف با صادق جان قربانوف توپ را پاس می‌دهد. یوسف توماشویچ ارسال به خط حمله، خیلی خوب حمله پیوست می‌شود. بازیگر دسته استقلال ضربه و گل، اما افساید دوستان عزیز. نهایت دلیر شریپوف توانست که توپ را به دروازه وارد کند، اما نهایت همچون افساید به خیر گرفته می‌شود. ما منتظر می‌شویم صحنه تکراری را. ولی در این حالت احتمالیت وجود داشتن دلیر شریپوف در حالت افساید خیلی زیاد است. لکه در خواهی لوا کرده داور هم به انجام رسیدند. در حالت قبلی همین حالت در حجره ور تفتیش شده ایستاده است. چون که گفتم امروز در حجره ور داور اساسی زحل خوجا نظر است و با او دلیر درویشوف کمک کرده ایستادند. خب گل به نوبت گرفته نمی‌شود. آنجا واضح بود که بازیگر دسته استقلال در حالت نوبازی بود. اکنون عزت‌الله ترسونوف توپ را به رقابت وارد کرد. اینجا نمای خیلی خوب رو ما از جانب دلیر شریپوف دیدیم که چگونه توپ را از بالای سر عزت‌الله ترسونوف گذراند با یک مهارت خوبی انفرادی و به طور دروازه وارد کرد، اما گل به نوبت گرفته نشد بنابر سببی که این بازیگر قبول پاس در حالت افساید بود. خب نیمه اول بازی به انجام رسید دوستان عزیز و ارجمند. رقابت دسته اسخط و استقلال در دایره رقابت‌های دوره نهم لیگ عالی و ما شاهد گل نشدیم. اما که تنفس می‌کنیم و دیگر بار باز برخواهیم گشت برای تماشای قسمت دوم رقابت. از نزد اکران‌های خود دور نروید.
Tupac, corda entri, bre, Tupac. Vai, que corda, vai, rápido.
пошли на прыжок. Давай, тез кинь. Здесь выпрыгнуть. Приземлились и ушли. Да. Хорошо. Таюшин, позиция вообще сразу равен возьми. با ورزشگاه 20 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان که در شهر خوجند واقع گردیده است برمیگردیم. دوستان عزیز و ارجمند به تماشای قسم دوم بازی میان دسته‌های اسخط و استقلال که در دایره رقابت‌های دوره نهم لیگ عالی جریان دارد و چگونه که می‌بینیم در حیات دسته اسخط در شروع نیمه دوم تغییرات است. از میدان بویرجان سنگینبویف گرفته می شود، در قسم دوم به بازی وارد نمی شود. بازیگر رقم 99 و به جای او بازیگر شماره 8 رستمجان صبوروف اندر میدان رقابت گردید. تغییرات وابسته به موقع بود در خط نیم حمایه از کنی صورت گرفت. بازیگر خط نیم حمایه از میدان گرفته شد و به جای او نیم حمایتگر اندر میدان رقابت شد. خب اگر در مورد قسم اول بازی حرف زنیم دوستان عزیز و ارجمند، مورد با ذکر است که بازیگران دسته استقلال در قسم اول نسبت به صاحبان میدان هنرنمایی بهتر نشان دادند. آنها در تشکیل و راه اندازی حمله ها نیز فعال بودند. حتی یک دفعه ما شاهد گردیدیم که دلیر شریپوف توپ را به طور دروازه عزت‌الله ترسونوف وارد کرد، اما از سبب که در افساید بود این بازیگر گل زده بازیگران دسته استقلال را داوری اساسی به اینوبت نگرفت. از جانب دسته اسخط باشد ضربه های راست کمتر بودند و میتوان گفت که یگان امکانیت خوبه که نزدیک به گل باشد ما از جانب بازیگران دسته اسخط در قسم اولی بازی ندیدیم. خب بیاد توجه کنیم یک دفعه دیگر به هیئت تیم ها در قسم دوم رقابت. در دسته استقلال دروازه‌بان رقم 78 دنیس کاولینوف است. در دفاع علیجان کرامت‌الله زاده 23 رقم 5 صادق جان قربانوف و 50 یوسف توماشویچ همراه بازیگر شماره 20 که همچون دفاعگر ثبت شده است دلیر شریپوف. اما چگونه که می‌بینیم او در خط حمله بازی دارد. اینجا توجه میکنیم اول به حمله دسته اسخط، پرتاب به سمت دیگر، یک امکانیت دیگر میتواند پیدا شود. تو هنوز در داخل جریمه گاه است. سنجر رخسیبویف ضربه زد اما تو با برخورد به بازیگر دسته استقلال برگشت. خب فکر میکنم در پروتکل کم اشتباه هم شده است دوستان عزیز، چون که اینجا دلیر شریپوف همچون دفاعگر ثبت شده است، همون موقع رو در خط حمله میبینیم و اینچنین تبریز اسلاموف هم دفاعگر است رقم 3. در موقع دیگر باشد رقم 6 امیربک جورابوف کاپیتان تیم فران ایلکیچ، رقم 26 رقم 7 باشد دمیترو بیلونک، رستم سویرف رقم 9 و 11 محمد جان رحیموف، سرمربی استقلال ویتالی لفچنکو. در حیات دسته اسخط گفتیم اسکونی بود، بویر سنگینبویف از میدان گرفته شد، به جای او بازیگر رقم 8 رستم جان صبوروف در میدان رقابت شد. در زبان رقم 31 عزت‌الله ترسونوف، در مقام دیگر 2 صاحب جان حکیموف کاپیتان تیم، عبد ابراهیم مشانخونوف 23 دلشاد کریم و فردوس چخالوف رقم 21 دارد. سرگی پروخروف 44 77 جهانگیر اکبرزاده، بگزاد سیدوف 10 8 رستم جان صبوروف، سمندر قادیروف 14 و سنجر رخسیبویف بازیگری است که با پیراهن شماره 7 برآمد میکند. سرمربی دسته اسخط باشد فروخ مرافیف. در دور نهم رقابت ها در نتیجه این بازی میتواند که صدرنشین جدول مسابقه وصل شود. دوستان عزیز و ارجمند، توپ را پای دلیر شریپوف و از پای افتید حمله‌ور تیم استقلال. خب چگونه که اشاره کردیم در برخورد با صاحب جان حکیموف با کاپیتان دسته اسخط اینجا از پای میافتاد. چند امکان داشت که حمله رو ادامه دهد، اما همون برخورده که بود جدی به نظر رسید و
натавонист аз шиддати дард ҳамлаи дастаи Истиқлолро идома бидиҳад Далер Шарипов. Рақобати дастаи Регард аст ва инчунин клуби марказии варзиши Артеш ки дар шаҳри Душанбе сурат гирифт бо пирӯзии Регард аст ҷанбаҳс гардид. Ин маънои онро дорад ки 6 пирӯзӣ пайҳами дастаи клуби марказии варзиши Артеш ки буд силсилаи пирӯзиҳо ҷанбаҳс мешаванд ва 7 бозие буд ки клуби марказии варзиши Артеш имтиёз аз даст намедод. Он ҳам силсилаи рақобатҳои бидуни бохти ин тим ҳам ҷанбаҳс гардид ва чӣ гуна ки ишора кардем Регард аст пирӯз гардид ва бо 18 имтиёз айни ҳол дар мавқеи худ боқӣ мемонад дар ҷои сеюм. Аммо акнун клуби марказии варзиши Артеш дар ин давр метавонад мавқеи аввалро аз даст бидиҳад дар сурате ки клуби марказ дар сурате ки дастаи Истиқлол дар дидори имрӯза соҳиби имтиёз шавад. ҳатто мусовӣ нест дастаи Истиқлолро метавонад ба садри ҷадвал барорад. ҳарчанд имтиёзҳо бо дастаи дигари шаҳри Душанбе баробар мешаванд, аммо аз сабабе ки дар хатти дифоъ гуфтем дастаи Истиқлол яке аз беҳтарин даставо аст дар лигаи олӣ. Айни ҳол таносуби тӯбҳои беҳтар дорад нисбат ба клуби марказии варзиши Артеш ва дар ҷои аввал Истиқлол қарор хоҳад гирифт. Соҳибҷон Акимов наметавонад ки рақобатро идома диҳад дар ҳамин бархӯрде ки бо бозигари дастаи Истиқлол дошт ва тавассути Робача аз майдон берун мешавад, Робачаи дастӣ ва акнун мебинем ки ба ҷои капитани тим кадом бозингар ба рақобат ворид хоҳад шуд аз нимкати захиравӣ ва ин ивазкунӣ иҷборӣ мешавад ва дуюмин ивазкунӣ дар ҳайати дастаи Эсхата сурат хоҳад гирифт. Партофти баланд Иззатулло Турсунов тӯб аз майдон берун мешавад аз ҷониби бозигари дастаи Истиқлол Йосип Томашевич. ва нукта намонад ки дар қисми аввал як имконияти хуби дигар барои бозигарони дастаи Истиқлол буд барои Рустам Соиров ки муваффақ нашуд ин фурсатро истифода барад. ҷо нофаҳми миёни Самандар Қодиров ва Алиҷон Кароматуллозода аст. санаи такрорро мутаваҷҷеҳ мешавем. Самандар Қодиров дар мубориза бо Афтид қоидаи бозиро ҳам ҳамловари дастаи Эсхата вайрон кардааст. пас ба Амирбек Ҷурабоев Фране Икич думаи ҳамлаи дастаи Истиқлол тавассути канои чап буд, аммо Табрез Исломов ҳуҷумро идома надод. пас ба Амирбек Ҷурабоев ва боз ҳам Алиҷон Кароматуллозода тӯбро ба Содиқҷон Қурбонов пас медиҳад. соли навбати Амирбек ва имконият барои дастаи Истиқлол як ирсоли дигар, аммо анҷом дода нашуд, чунки Мамаҷон Раимов дар ҳолати хуби қабули пас буд ва офсайд ба қайд гирифта мешавад. бозигарони дастаи Истиқлол бештар дар ҳолати офсайд қарор мегиранд. ин сеюмин ҳолат аст. мо офсайдро мебинем. Муҳаммад Рустамов, Мамаҷон Рустамов бозигари шумораи 5 ба ҷои Соҳибҷон Акимов капитани тим бозигари рақами 2 ки осеб гирифт андари майдони рақобат мешавад. Соҳибҷон Акимов бозигари бо маҳорат буд дар хатти дифоъ, бозии хуб нишон дод. ман мебинем ки метавонад ҷои ӯро пурра иваз кунад он ҳаҷми кореро ки ӯ дар майдон мекунад. Муҳаммаҷон Рустамов оё аз ӯда ин кор мебарояд ва ё на хоҳем дид. Самандар Қодиров аз ба самти Дилшод Каримов ба фоидаи Истиқлол аст. партофти Содиқҷон Қурбонов беҳтарин дифоъгар дар мавсими қаблӣ дар лигаи олӣ буд. интихоб гардид дифоъгари дастаи Истиқлол Содиқ Қурбонов. Алиҷон Кароматуллозода пас ба самти Табрез Исломов
думай ҳамла тавассути Рустам Соиров, аммо аз пой афтонида шуд. қоидаи бозӣ аз ҷониби Рустамҷон Сабуров вайрон карда мешавад. ин гуна зарбаҳои ҷаримавӣ дар нимаи аввал ба фоидаи дастаи Эсхата бештар буд. ва акнун таваҷҷӯҳ мекунем фурсат барои истиқлол, аммо мебинем ки тубалакаи ба бозӣ ворид карда шуд аз партофи навбатии Ҷурабоев ба самти ҷаримагоҳи дастаи Эсхата. бозам Рустамҷон Сабуров, паси нодурост буд Фране Икич сол ба Амирбек Ҷурабоев, аммо дар идома Ҷурабоев натавонист паси дурусттар анҷом диҳад. бозам Самандар Қудиров дар нимаи аввал бозигари шумораи 14 бештар аз пой афтонида шуд. қоидаи бозӣ бештар ба муқобили амалавари дастаи Эсхата вайрон гардид дар қисми аввали бозӣ. ва шояд инам аз он сабаб аст ки айнол дар ҳолати хуби варзиш қарор дорад. Самандар Қудиров ва дифоъгарон акнун ба ӯ иҷоза намедиҳанд ки ҳамларо идома диҳад. ҳамлаи дастаи Эсхатаро Бекзод Саидов аст ба хатти ҳамла. инҷо имконият метавонад барои дастаи Эсхата пайдо шавад. ҳарчанд тӯбро гирифт, аммо дигар бора онро аз даст дод. Рустамҷон Сабуров, Рустам Соиров меафтад. қоидаи бозӣ ба муқобили вайрон нашуд. Фирдавс Шақалов бои бозиҳоё ҳисоб ба самти Санҷар Ихсибоев партофт ба хатти ҳамла. Ҷаҳонгир Акбарзода инҷо кӯшиш карда истодааст дар мубориза бо Ёсип Томашевич. Самандар Қодиров ҳамларо идома медиҳад ва Содиқ Қурбонов қоидаи бозиро вайрон кард. ин бозингар дар нимаи аввал корти зард дошт. дӯстони азиз, ба ин корти зарди дуюм аст. Содиқҷон Қурбонов майдонро тарк мекунад. дар дақиқаи 35 ин бозингар корти зард гирифта буд ва акнун дар дақиқаи 56 корти зарди дуюмро мегирад. ва акнун аз дақиқаи 56 сар карда дастаи Истиқлол рақобатро 10 нафара идома хоҳад дод ки ин имконият мешавад барои дастаи Эсхата ва аз шумораи ками рақиб метавонад истифода барад. мо ин корро дар бозӣ ба муқобили дастаи Регарта даст дидем, дар бозӣ ба муқобили дастаи Сардор дидем ки шумораи ками бозигарон боис бар он шуд ки дастаи Эсхата аз рақиб имтиёз бигирад. аз дастаи Сардор 3 имтиёз гирифт, яъне ин тимро шикаст дод ва дар бозӣ ба муқобили дастаи Регарта даст бозиро мусовӣ кард. ва зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи дастаи Эсхата. Санҷар Ихсибоев дар назди топ аст. ки зарбаро иҷро мекунад? ӯ ва ё Иброҳим Эшонхонов? зарбаи Ихсибоев аммо рост буд ба самти Денис Кавлинов. акнун бозӣ боз ҳам ҷолибтар хоҳад шуд. 2/3 шумораи умумии зарбаҳои рост ба самти дарвоза. аз ин умур аз рӯи ин омор анехтар шуд. дастаи Истиқлол бартарӣ дорад. боз ҳам қоида вайронкунӣ. Ҷаҳонгир Акбарзода инҷо ғайри қоидаи бозӣ амал кард ба муқобили бозигари дастаи Истиқлол Дмитро Билонок. зарба дар ҳамон ҳолат аслан зарбаи хуб буд, аммо рост ба самти дарвозаи Денис Кавлинов анҷом дода шуд. аз сабабе ки зарба рост буд, дарвозабони дастаи Истиқлол чандон мушкилӣ накашид дар баргардондани ҳамон зарбае ки Санҷар Рихсибоев анҷом дод. партофти Рустам Соиров ба Алиҷон Кароматуллозода. идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол, аммо ба Муҳаммадҷон Раҳимов имконияти зарбазанӣ дода намешавад. Ёсип Томашевич бошад тӯбро ба Денис Кавлинов бармегардонад. Фране Икич, ҷон Кароматуллозода. партофти баланд ба хатти ҳамла ба самти Дмитро Билонок буд, аммо тӯбро баргардонид Дилшод Каримов. баъд аз оне ки Соҳибҷон Ҳакимов осеб гирифту майдонро тарк кард, дастбанди капитанӣ ба dastoни Дилшод Каримов овезон шуд. Дмитро Билонок аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ Иван Зотко андари майдони рақобат шуд. Дмитро Билонок
همچون نیم حمایتگر بازی کرد. همچون نیم حمایتگر ثبت شده است و به جای او دفاعگرند در میدان. خوب باید شد بازیگری که باید اکنون جای صادق جان قربانов را بگیرد. تبریز اسلامov یک پاس به داخل جریمه‌گاه باز هم تو برآورده می شود و افساید. هنگامی که ارسال به سمت محمد جان رحیمов بود معلوم شد که این بازیگر در حالت نو بازی قرار داشت. مورد به یادآور است که بازی امروزه را امیرجان خورکشف داور درجه یکم از شهر دوشنبه حکمی کرده ایستاده است و با او در کنارها جورابک صادق داور درجه یکم از نوحیه ورزاب و کامران خیرالله‌زاده داور درجه یکم از شهر دوشنبه کمک کرده ایستادند. رستم نورمتov داور چهارم است داور درجه یکم از شهر دوشنبه. در حجره و راهبر زوحل خوجا نظرова داور فدراسیای بین‌المللی فوتبال از شهر دوشنبه و یاردامچی او دلر درویشов داور درجه دوم از نوحیه جلال‌الدین برخی و متخصص پخش تکراری نوارها شریفبک نوری‌الدینов از شهر دوشنبه. خورم ناظری از شهر دوشنبه متخصص شهر دوشنبه کمیسری بازی است و ناظری رقابت روشن اشمتov از ناحیه کوشانیون. البته از خط پرتافت فردوس چقلov با داخل جریمه‌گاه کوشش های جهانگیر اکبرزاده و توپ از جانب بازیگر دسته استقلال از میدان بیرون شد. ضربه کنجی اشاره می شود. وضعیت‌های استانداردی به نفع دسته اسخط خیلی زیاد بود و آنها نتوانستند که استفاده برند از آن امکانیت‌هایی که به وجود آمد. پرتافت نوبتی از ضربه کنجی به داخل جریمه‌گاه امکانیت برای دسته اسخط و تبریز اسلامov توپ را بیرون می‌کند. دلر شریفov نمای خوبی و پس به خفا بازم پرتافت تبریز اسلامov توپ را بوی نوبتی بازیگران دسته استقلال ارسال به خط حمله امکانیت بهترین در عکس الهجوم برای دسته استقلال پیدا می شود. رستم سویرov با توپ ضربه به اصول توپدار و چگونه امکانیت اینجا استفاده نشد. بهترین فرصت بود برای به پیش برآمدن. اکنون تو باز در اداره بازیگران دسته اسخط فردوس چقلov پرتو به کنار دیگر این پرتافت به داخل جریمه‌گاه بود اما بلند انجام داده شد. اکنون باز مهمانان باید بازی رو ادامه بدهند یعنی توپ رو از اوت به رقابت وارد کنند. فرانه یکیچ پس به علی جان کرامت‌الله‌زاده سول به کنار دلر شریفov باز سرگئی پروخورov نگذشت. زفلو تورسونov اینجا توپ رو ارسال میکند و سمت محمد جان رستمov. جان کرامت‌الله‌زاده توپ را بویی و ادامه حمله دسته استقلال رو میبینیم. تبریز اسلامov پس انجام داده میشود با رستم سویرov. باز هم بازیگران دسته اسخط توپ را گرفتن باز هم به مقابل سمندر خودیرov اینجا بازی کرد فرانه ایکیچ اما قاعده ویرانکنی نیست. بازم توپ به امیرجان خورکشف ور میخورد و بازی باید از نو ادامه یابد. و قاعده ویرانکنی بین و بعد گرفته شد. قاعده ویرانکنی بازیگر دسته اسخط
10-11. امور qoidavayronкуниҳо партофти Ҷурабоев ба дохили ҷаримагоҳ. توپ از میدان بیرون شد. هرچند کوشش بود از جانب فرانیکیچ، اما توپ از میدان بیرون شد. اکنون مشکل می شود برای دسته استقلال در این دیدوره که با شماره کم بازی رو ادامه داده است پیروز شود. اما به هر حال بازیگران دسته استقلال باز هم حمله کرده شدند. ایوان زودکو توپ رو از میدان بیرون کرد. این اوت است. بازم دلشد کریموف، بازم پرتافتی بلند و به داخل جریمه‌گاه. یک ارسال دیگر با سر بود و تبریز اسلاموف توپ رو از میدان بیرون کرد. این چگونه ضربه بود از بیرون جریمه‌گاه، خیلی سخت و مستحکم و خوفناک، اما کمی پهلوتر از دروازه دنیس کاولینوف انجام داده می شود. ضربه که رستم جان صبورов زد. صحنه تکرار رو توجه میکنیم. پرتافتی دلشد کریموف، اکبرزاده یک ارسال دیگر کرد و چگونه که دیدیم تبریز اسلاموف توپ رو بیرون میکند. بهزاد سعیدов حمله نوبتی دسته اسقاط رو ادامه داده شده است. پایبازی و ضربه کنجی هم کار کرد. بازیگر شماره 10 دسته اسقاط. بازم دلشد کریموف آماده می شود. پرتافتی و به داخل جریمه‌گاه دنیس کاولینوف توپ رو بیرون کرد. مبارزه ادامه دارد. جهانگیر اکبرزاده حمله رو ادامه میدهد. محمد جان رحیموف و دلیل شریفوف در نزد او هستند. کوشش کرد که توپ رو از رحیموف گذراند اما موفق نشد. به هر حال هم دسته‌های دیگری و این حال توپ رو اداره کرده شدند. دلشد کریموف، یک پرتافت دیگر به داخل جریمه‌گاه و اولین شده ایوان زودکو به توپ میرسد. رحیموف پس به سویروف میتواند همین نقطه آغاز حمله استقلال شود، اما نه. و یوسف توماشویچ اینجا به توپ نرسید. اما به فایده اسقاط. زودکو اما به فایده استقلال انفتش. سو به سمت فرانیکیچ. اسلاموف پس به جورابویف. پس کاپیتان تیم با علی جان کرامت‌الله‌زاده و قاعده بازی ویران می شود از جانب بازیگر دسته اسقاط. خوب با امیربک جورابویف، بهزاد سعیدов غیر قاعده بازی عمل کرده است. حالا سه بازی به انجام رسید در دایره بازی‌های دور نهم لیگ عالی. یک بازی دیروز و دو رقابت دیگر امروز. دسته خوجند دیروز در همین ورزشگاه با روشن پیروز شد. رقابت دسته‌های حاصلات و وحش که جالب و سرگل بود با اینجا 2-2 جمع بست شد. و اینچنین ریگر تداس در سفر با نتیجه 1-2 بر کلوب مرکزی ورزش ارتش پیروز شد.
بازی ادامه می‌یابد. در حمله بازیگران دسته اسخط هستند. پس به داخل جریمه‌گاه توپ از کرامت‌الله زاده نمی‌گذرد. بدون بر سبب‌های به ما معلوم دو بازی دیگر در دایره رقابت‌های لیگ عالی موقوف مانده شد. بازی دسته باغچی و پرووز و استراوشان با سردور. و این آخرین رقابت است در دایره دور نهم که میان دسته‌های اسخط و استقلال جریان دارد. و چگونه که گفتم در صورت به دست آوردن امتیاز استقلال میتواند با جای اول جدول براید. پرتافت نوبتی به خط حمله بازم توپ نمیگذرد. در صورت مساوی شماره امتیازهای اسخط با 11 تا میرسد و در همین موقع در موقع هشتم جدول مسابقه بمبدوران شهر خوجم باقی خواهند ماند. پوغش و سمندر قادر رفت رو از میدان بیرون کرد. فرانه ایکیچ، علی جان کرامت‌الله زاده، پس به سمت ایوان زودکو. پرتافت بلند به خط حمله و توپ از میدان بیرون شد. مورد به ذکر است که در رقابت امروز از دقیقه 56 سعی کرده بازیگران دسته استقلال یک نفر کم بازی را ادامه داده شدند. حاجی عبدالمنان و بازی وارد می شود در جای جهانگیر اکبرزاده. عوض‌کنی بازیگر در هیئت دسته اسخط بود و حاجی عبدالمنان بازیگری است که تجربه خوب دارد در دایره رقابت‌های لیگ عالی. یک از بازیگرانی است که میتواند از هیئت ذخیره با بازی وارد شود و با زدن گل دست شود. در موسم قبلی ما در چند حالت دیدیم که این بازیگر همین کارو کرد. بگزاد سعیدов توپ را گرفت. ادامه حمله دسته اسخط و اینجا کوشش کرده است از دلیر شریپوف با مقابل ریخسی بویف. باز هم سعیدов، قادرov، پس سمندر قادرov با بگزاد سعیدов. توپ در اداره بازیگران دسته اسخط باقی میماند. خود بازی با مقابل حاجی عبدالمنان ویران نشد. بازی ادامه دارد. ادامه حمله دسته استقلال. رستم سویرов با توپ. پای بازی‌های خیلی خوبی او توانست در سطح خیلی خوب است محمد جان رستمov بگذرد. تبریز اسلامov پس به داخل جریمه‌گاه و سرگی پروخورov توپ رو از میدان بیرون کرد و نگذاشت که محمد جان رحیمov آن را صاحب شود ضربه زند. گفته تبریز اسلامov و رستم سویرov. بازم اسلامov پس به داخل جریمه‌گاه و عزت‌الله ترسونov توپ را داشته میگیرد. واسه میگیرد تبریز اسلامov در همون آخرین حالتی که توپ را به داخل جریمه‌گاه پرتاب کرد. امیرجان خورکشف اشاره میکند که همه‌اش خوب است، میتواند بازی را ادامه دهد و با کمک طبیبان هم اینجا احتیاج ندارد. تبریز اسلامov ضربه جریمه‌وی در آن همین برخورده که با بازیگر دسته اسخط رستم جان صبورov داشت. تبریز اسلامov هرچند پرتاب کرد اما قاعده بازی به مقابلش ویران شد و کمی آسیب گرفت. ضربه کنجی نوبتی پرتافت امیربک جورابویف با داخل جریمه‌گاه عزت‌الله ترسونov و تو میرسد آن را بیرون میکند از جریمه‌گاه دستش. سمندر قادرov دلیر شریپوف با مبارزه میبرد پس به خفا تو با دستی یوسیپ توماشویچ رسید اما به هر حال رقابت ادامه دارد. تو در اداره بازیگران دسته اسخط است. بگزاد سعیدov اشاره نادرست و امیربک جورابویف تو برو میگیرد. پس به علی جان کرامت‌الله زاده. تبریز اسلامov
Франеикич. Пас ба канори дигари майдон ба Иван Зотко. партофти тавили ба хатти ҳамла. зарбаи кунҷӣ. бубинед бо вуҷуди он ки бо шумораи кам бозиро бозигарон дастаи Истиқлол идома дода истоданд, кӯшиш хеле зиёд аст барои задани гол аз ҷониби дастаи меҳмон. ҳатто эҳсос ҳам намешавад ки онҳо як бозигар кам дар майдон ҳастанд. партов ба дохили ҷаримагоҳ, зарбаи Франеикич. Табрез Исломов пас бо сар, аммо бозигарони дастаи Эсхат гирифтанд тӯбро. паси навбате Муҳаммаҷон Раҳимов ба Амирбек Ҷурабоев. имкони идомаи ҳамла ҳаст. сол ба Қафо. партофти навбатӣ ба дохили ҷаримагоҳ ва боз ҳам Иззатулло Турсунов тӯбро бо даст дошта мегирад ва метавонем оғози ҳамлаи ҷавобии бозигарони дастаи Эсхатро мутаваҷҷеҳ бишавем. ҳоҷӣ Абдуманнон паси на чандон хуб ва Табрез Исломов тӯбро гирифт. анамун нуқта метавонад оғози ҳамлаи навбати дастаи Истиқлол шавад. оғози ҳамлаи ҷавобии ин тем Рустам Соиров. кӯшишҳои ба ҷаримагоҳ ворид мешавад. пой бозиҳои аз пой афтед ва чи аст? Чи аст? ишора мешавад ки найранг буд аз ҷониби бозигари дастаи Истиқлол ва корти зард гирифт Рустам Соиров. اینجا اشاره می شود که خود سویرف جستجو کرد همون رسیش رو. و رستم سویرف کارت زرد میگیرد در دقیقه 76. Самандар Қодиров ва ту ба дасти ӯ расид. идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол тӯбро натавонист хуб нигоҳ бидорад Табрез Исломов, аммо ба ҳар ҳол бозигарони дастаи Истиқлол тӯбро аз аут ба рақобат ворид мекунанд. бале, тавассути қафаси синаи худ тӯбро манъ кард бозигари дастаи Эсхат, аммо дар идома ба дасташ расид, ба дасти Самандар Қодиров. идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол Рустам Соиров пас ба дохили ҷаримагоҳ ва тӯбам аз майдон берун мешавад аз ҷониби Муҳаммаҷон Рустамов. аут соли Табрез Исломов. идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол Рустам Соиров. гузаришҳои ӯ бархурд буд, аммо қоидаи бозӣ вайрон нашуд. ҳоҷӣ Абдуманнон бо тӯб ҳаракат карда истодааст. пас ба самти Санҷар Рихсибоев, аммо каме дуртар ирсол анҷом дода шуд ва Иван Зотко тӯбро аз майдон берун кард. Иброҳим Эшонхонов пас ба Санҷар Рихсибоев. идомаи ҳамлаи дастаи Эсхатро мебинем. ҳоҷӣ Абдуманнон суръатафзои ӯ мубориза мебарад бозигари дастаи Истиқлол ва муваффақ мешавад. бозам тӯбро пои бозигарони дастаи Эсхат ва ин имконияти хуб метавонист ба вуҷуд биёяд, аммо ҳоҷӣ Абдуманнон муваффақ нашуд ки тӯбро дуруст қабул кунад. Пуғеҷ ва Табрез Исломов қоидаи бозиро вайрон мекунад. ва муқобили Фирдавс
Chaqalov. من اینجا نفهمی میونی هر دو بازیگر بود. نقشه لفظی. партов ба самти ҷаримагоҳ то баргардонда мешавад. як зарбаи дигар аз масофаи дур. чанд хавфнок ба назар расид. зарбаи анҷом додаи бекзод саидов ҳамо баландтар. бо вуҷуди он ки бозигарони зиёд ҳастанд дар ҳайати захираи дастаи эсхат, аммо то ба дақиқаи 80 амаги ду бозигарро дидем дар майдон ки аз нимкати захиравӣ ба бозӣ ворид шуданд. якеаш аз ивазкунии иҷборӣ буд. инҷо рустам соиров аз пой афтонида мешавад. аз ҷониби муҳаммадҷон рустамов саҳнаи такрорро таваҷҷӯҳ мекунем. бархурд дар аввал муҳаммадҷон раҳимов нест дар мубориза аз пой афтид. аммо ҳамон ҳолате ки рустам соиров аз пой афтид, анамон ҳолат ҳамчун вайрон кардани қоида аз ҷониби довари асосӣ ба инобат гирифта шуд. гуфтем ки ҳарчанд бозигарони зиёд ҳастанд, аммо ду бозигар аз ҳайати захираи дастаи эсхат бараховат ворид шуд ки яке муҳаммадҷон рустамов буд ки ҳамчун ивазкунанда, ҳамчун тағйироти иҷборӣ ба ҷои соҳибҷон ҳакимов ба майдон ворид гардид ва яке дигар рустамҷон сабуров ки дар шурӯи қисми дуюми бозӣ ба ҷои боҷон сангинбоев ҳам дар ин майдон рақобат гардид. дигар бозигаронро аз ҳайати захира сармарбии дастаи эсхат фарух марофиев ба майдон ворид накард. як бозигари дигар буд инҷо, ҳоҷӣ абдуманон ки набояд фаромӯш кардонист аз ҳайати захира ба рақобат ворид гардид ба ҷои ҷаҳонгир акбарзода. се ивазкунӣ буд дар ҳайати эсхат ва ки метавонад боз ба майдон ворид шавад? бахтиёр зарипов ҳамлавар аст. муминҷон муминов ҳам метавонад дар мавқеи ҳамлавар бозӣ кунад. бозигароне ҳастанд ки метавонанд бозии эсхатро дар хати ҳамла беҳтар кунанд. дастаи истиқлол бошад, як бозигарро аз ҳайати захира ба рақобат ворид кард ки ба ҷои дмитро белонок иван зотко ба бозӣ ворид шуд. дар ҳайати захираи ин тим ҳастанд бозигарони дигар ба мисли лукас гурский, бозигари хориҷӣ, ва инчунин хусрав тоиров, шаҳзод раҷабов ва муборис мискиншоев ки метавонанд ба бозӣ ворид шаванд. партов ба дохили ҷаримагоҳ, як пасе дигар бо сар ва туп берун карда мешавад. қоидаи бозӣ ҳам инҷо аз ҷониби бозигари дастаи истиқлол вайрон карда шуд. даври даҳуми рақобатҳои лигаи олӣ рӯзи 22 май шурӯъ хоҳанд шуд. ҷои вазкунӣ аст дар ҳайати дастаи эсхат. иброҳим эшонхонов аз майдон гирифта мешавад, бозигари шумораи 17 ва ба ҷои ӯ абдусамад самадов, бозигари шумораи 6 ба рақобат ворид шуд. хуб, гуфтем рӯзи 22 май рақобатҳои даври даҳуми лигаи олӣ шурӯъ хоҳанд шуд ва дар он давр дастаи истиқлол бо клуби марказӣ варзиш артиш бозӣ мекунад ки яке аз рақобатҳои марказӣ ҳам хоҳад шуд. бозии марказӣ аст умуман ва инчунин дастаи эсхат дар ҳамин варзишгоҳ бо парвоз бозӣ хоҳад кард. денис кавлинов тур аз майдон берун накард. метавонад ба дастаи дигараш ирсол кунад. ва эҳтимол ҳаст ки дар ҳамон ҳолат ӯ аз майдон берун шуда буд. аммо ба ҳар ҳол рақобат идома дорад. мирбек ҷурабоев пас ба франеикич, партов ба хати ҳамла рустам соиров, кӯшишҳои ӯ ва инҷо
ҳайқас кард ки фишор хеле зиёд аст ва тӯбро бо сар аз майдон берун кард муҳаммадҷон рустамов. таврез исломов тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. Франекич инчунин дар доираи рақобатҳои давраи даҳум рӯзи 22 май дастаи равшан бо Сардор бозӣ хоҳад кард ва гуфтем дар ҳамин варзишгоҳ парвоз бо эсхата ки дар назар аст ҳарду бозӣ соати 18 шурӯъ мешавад. дар дохили ҷаримагоҳ муҳаммадҷон раҳимов дар мубориза бо бозигари дастаи эсхат аз бои ҳафтед. чора мекунад ҳамлавари дастаи Истиқлол ки қоидаи бозӣ ба муқобили вайрон шудааст. бо даст дод дар ҳамин ҳолат ки ба муқобили ӯ Дилшод Каримов мубориза буд. ҳаоро гуфтем дар ин рақобат системаи вар ҳаст, системаи видео довар. ва рӯзи 24 май бошад ҳосилот бо Бархчӣ бозӣ мекунад ва дар ҳамин варзишгоҳ хуҷанд бо Вахш вохӯрӣ анҷом хоҳад дод. ин дидор нест яке аз бозиҳои ҷолиб хоҳад шуд. баъдан Регат Адаст дар варзишгоҳи худ Истаравшанро қабул мекунад. рӯзи 27 май он дидор сурат мегирад. мувофиқи нақша ва гуфтем инчунин дар ҳамон рӯз Истиқлол бо клуби марказии варзиши Артиш бозӣ хоҳад кард. камтар аз 5 дақиқаи дигар боқӣ мондааст то ба анҷоми вақти асосии дидор, аммо ҳисоб дар намолавҳа 0-0. партофти навбати ба хати ҳамла кӯшишҳои Фирдавс Шақалов, аммо исол нодуруст буд. самти ҳаракати топ, суръати ҳаракати топ ба нуқтааш хеле баланд буд. чанд кӯшиш кард Фирдавс Шақалов, аммо ба топ нарасид. Франекич инҷо ба иштибора медиҳад. ҳоҷӣ Абдуманон пас ба дохили ҷаримагоҳ ва инҷо фурсат дошт ки худ зарба занад, аммо пас дод ба Самандар Қодиров ки ин қарор нодуруст буд. қариб буд ки аз иштибоҳи бозигари дастаи Истиқлол Франекич инҷо истифода мекарданд бонгдорон, аммо муваффақ нашуданд. ва якдигар фаҳмӣ нест миёни ҳоҷӣ Абдуманон ва Самандар Қодиров дар ҳамон ҳолат чандон дар сатҳи баланд набуд. ҳамон корти сурхе ки Содиқҷон Қурбонов гирифт кори дастаи Истиқлолро то як андоза мушкил кард барои ба даст овардани пирӯзӣ. аммо ҳамоно агар мусовӣ кунад дастаи Истиқлол силсилаи рақобатҳои бидуни бохти худро идома медиҳад. дастаи Пойтахт қаҳрамони феълии мусобиқа ва он рақобатҳоро ба 9 адад хоҳад расонид, 9 бозии бидуни бохт. гуфта намонад ки шумораи бозиҳое ки мусовӣ мекунад дастаи Истиқлол, агар ин бозӣ мусовӣ шавад, пас ба 4 адад хоҳад расид. 5 ғалаба дорад дастаи Истиқлол. Фирдавс Шақалов бозам аз авт тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. партофти баланд ба нимаи майдони Истиқлол. меҳмонон тӯбро гирифтанд. Далер Шарипов бошад, онро аз даст дод. пас ба самти Бекзод Саидов аз ҷониби Санҷар Ихсибоев. Далер Шарипов мубориза мебарад ва бозигарони дастаи Истиқлол инҷо бозам муваффақ мешаванд ки тӯбро бигиранд. бозам аут, бозам Дилшод Каримов партоф мекунад ба самти Бекзод Саидов. гузариши хуби аз Далер Шарипов пас ба дохили ҷаримагоҳ имконият метавонад барои бонгдорон бошад. Франекич бошад тӯбро берун кард. бозам ҳамлаи навбатии дастаи
اسقاط را میتوانیم توجه کنیم. فشار بیشتر می شود از جانب بانگدوران برای تشکیل حمله نو. رستم جان صبورов پس به خفو با عبدالصمد صمدов پرتاب به سمت جریمه گو. این چگونه پاس بود؟ فکر کرد که در موقع درست است رستم جان صبورов و با طرف چپ با طرف راست با سر توپ را پاس داد اما نادرست. در صورت مساوی دسته اسقاط مساوی دوم خود را در این موسم به قید میگیرد. مساوی که داشت دسته اسقاط قبل از این در دور قبلی بود در بازی با مقابل دسته رگارد هدست. در عموم در همین موسم از خوجان مغلوب گردید، از وخش مغلوب گردید. دسته اسقاط برقچی را شکست داد. از روشن و کلوب مرکزی ورزش ارتش مغلوب گردید. ایستا روشن و سردار را شکست داد و بازی را با رگارد هدست مساوی کرد. حالت افساید به خیر گرفته شد. استقلال باشد بازی اولینش رو با سردار دایی کرده بود. مساوی جمع بست شد. رگارد هدست را شکست داد. بعدا مساوی با روشن بود. پرواز را مغلوب کرد. بعدا مساوی با حاصلات بود و سه بازی پای همی پیروزی آور داشت. بازی با خوجند، بازی با وخش و بازی با برقچی. پنجمین حالت بود که بازیگران دسته استقلال در حالت نو بازی قرار گرفتند. دومین رقابت یک ارسال دیگر به سمت حاجی عبدالمنان اما توپ از علی جان کرامت‌الله زاده نگذشت. رستم جان صبورов کوشش‌های برای تشکیل حمله نو ادامه حمله نو اما موفق نمی‌شود. امیربек جورابویف پس به ایکیچ پرتاب به نیمه میدان دسته اسقاط. محمد جان رحیمов کوشش کرده ایستاده است. توانست توپ را در اختیار خود نگاه دارد. بازیگر رقم 11 دسته استقلال عقیدالله شریفov به حمله پیوست می شود. امکانیت برای دسته استقلال و اینجا عزت‌الله ترسونov باز هم یک دفعه دیگر اثبات می کند که محسو این حال ستون اساسی دسته اسقاط است و می تواند در آخرین فرصت خلال وارد کند با بازیگران دسته استقلال تا موفق نشوند به زدن گل دست یابند. دلیل شریفov بود که عزت‌الله ترسونov از موقع خود پیش برآمد و با او خلال وارد کرد. 5 دقیقه اضافه می شود با وقت اساسی رقابت. پرتافت بلند عزت‌الله ترسونov به نیمه میدان دسته استقلال. بانگدوران اینجا توپ را میگیرند و از میدان بیرون شد. از جانب فردوس چقالov تبریز اسلامov با رستم سویرov. ادامه حمله دسته استقلال. محمد جان رحیمov مبارزه برده ایستاده است اما توپ از خط میدان بیرون شد. از جانب محمد جان رحیمov. هم فردوس چقالov و هم دلشاد کریمov پرتافت‌های بلند دارند از اوت. بازیگران دسته اسقاط اکنون باز نوبت به فردوس چقالov رسیده است. ارسال بگزاد سعیدov پرتاف با سمت سنجر اخسیبویف بود اما نوانق. ارسال دنیس کاولینov با علی جان کرامت‌الله زاده. نوبت فرانه یکیچ. جان رحیمov پس با تبریز اسلامov. جان رحیمov می توانست از فردوس چقالov گذرد اما نتوانست، موفق نشد.
партофти баланде Чақалов ба марказ. Иван Зодко тӯбро гирифт. Амирбек Ҷурабоев мисол ба Кароматуллозода. Икич партоф ба хати ҳамла. тӯб дар идораи бозигарони дастаи Эсхата. мисол ба самти Ҳоҷӣ Абдуманнон. аммо паси нодуруст. дақиқаи охири вақти илова кардаи довар ҳам шурӯъ мешавад. Дилшод Каримов партофт ва баланд анҷом дода шуд. Денис Кавленов бошад ба Фране Икич. тӯбро пас медиҳад. партофти баланд ба хати ҳамла. кӯшишҳои Амирбек Ҷурабоев аммо натавонист. пас ба Фране Икич аз ҷониби Зодко. Табриз Исломов аз пой афтонида мешавад. қоидаи бозӣ инҷо вайрон шуд. аз ҷониби Рустамҷон Сабуров корти зард ба ӯ нишон дода мешавад. ин дуюмин корти зарди бозигарони дастаи Эсхата дар ақибати имрӯза буд. дар дақиқаи даҳум Сергей Прохоров низ корти зард гирифт. ва акнун боз дар идомаи рақобат дар дақиқаҳои илова кардаи довар, дар дақиқаи панҷуми илова кардаи довар Рустамҷон Сабуров қоидаи бозиро вайрон мекунад ва корти зард мегирад. окей, ба анҷом расидам. 5 дақиқае ки Амирҷон Хоркашев ба вақти асосӣ илова кард. шояд ин охирин фурсат барои дастаи шаҳри Душанбе бошад. партофти баланди Амирбек Ҷурабоев ба самти ҷаримагоҳи дастаи Эсхата ва тӯб дар дастони Иззатулло Турсунов аст. ва бо ҳамин тамом дӯстони азизу арҷманд, бозии охири даври нуҳуми Лигаи Олӣ миёни дастаҳои Эсхата ва Истиқлол бо натиҷаи 0-0 ҷамъбаст гардид. яъне мо дар ин дидор шоҳиди гол нашудем. ягона бозие ки дар доираи рақобатҳои даври нуҳум ба задани гол дастаҳо даст наёфтанд маҳз ҳамин дидор аст ва ҳар ду тим ҳам як имтиёзе ба даст меоранд. дастаи Истиқлол дар ҷадвали мусобиқа мавқеи худро беҳтар мекунад, ба ҷои аввал боло хоҳад рафт. ва мо дар ҳамин ҷо гузориши мустақими хешро ба интиҳо мерасонем. Фирдавс Азимзода будам ки ин бозиро то бо охир бо шумо тамошо кардам. боқӣ саломату муваффақ бошед ва ҳамеша рақобатҳои Лигаи Олиро пайгирӣ кунед. хайр. Saat çanda? Tamam. Babe dame bilmiyorum. Şöyle kimin tanıdığı?